дарси навбатӣ оиди мавзӯе мебошад, ки ҳамаи мавзӯъҳои гузаштаи мо барои амалӣ гардидани ин мавзӯъ омӯхта шуда буданд. яъне ҳамаи мавзӯе ки мо пеш аз ин омӯхта будем тақрибан 90% барои иҷро кардани ин амал зарур мешавад. шояд шумо пай бурда бошед, мавзӯи имрӯза оиди чоп кардан яъне печат намудани ҳуҷҷатҳо мебошад. баъд аз оне ки мо ҳуҷҷати худро омода сохтем, лозим мешавад ки онро мо чоп кунем. барои чоп кардан ба менюи файл даромада бахши печатро интихоб мекунем ва равзанаи нав пайдо мешавад. дар ин ҷо шумораи нусхаҳоро дохил мекунем, яъне агар ба мо аз ин варақ 20 нусха лозим бошад, дар ин ҷо рақами 20ро дохил мекунем. хуб, аз ин ҷо бошад, агар дар компютери шумо якчанд принтерҳо пайваст карда шуда бошанд, метавонед аз ин ҷо лозимаашро интихоб кунед. баъдан нишонаи печатро пахш мекунем ва ҳуҷҷати зарурӣ чоп мешавад. агар ҳуҷҷати шумо аз якчанд листҳо иборат бошад ва агар шумо хоҳед ки аз даруни онҳо ягон варақи заруриро чоп кунед, он гоҳ дар ин ҷо рақами он страница яъне саҳифаро дохил кардан лозим аст. сипас боз тугмаи печатро пахш мекунем. хуб, ҳуҷҷати мо чоп шуд. дар ин ҷо бошад мавзӯи зерин ба анҷом мерасад. 2 мавзӯи дигар боқӣ мондааст ва мо онҳоро дар дарсҳои оянда хоҳем гузашт. саломат бошед то дарси дигар.